ассалому алайкум мардуми шарафманди тоҷикистон, дар ҳар ҷое бошен соҳу саломат бошен. Бародармон Саъдиҷон ки маззаш нест, шумо чӣ хеле дидистен, анами Дружба мед клиник аз яке аз бародарои тоҷики худ монай акай Саъдӣ дар анамиҷа хубай. Мо дирӯз омада хабар гирифта будем, ина бо омадем як хабараш мегирем ки чӣ ҳол дора, як пурсипозиш мекунем. Ҳар он нафарое ки пурсидесиян ҳам ай ватани азиз, ҳам ай Тоҷикистон, ҳам ай тамоми гӯшаву канори ами дунё богем пурсидесиян, ҳам дар сайти худаш ма қатъишум доим ба ҳамин хотир дидестам. ҳам дар сайти худаш, ҳам дар сайти мо мепурсен. Бародарам шаҳри Москва дай, ин ҳами клиникаи бародарои тоҷики худ монда. Нигаҳ кинед ки бародари тоҷики худмон пешравӣ карда, як клиника кушода. Мо бо аламиҷа омадем, ина бародармона хоб кардем, акай Саъдиҷона медроем, пеш қатъи яйқа суҳбат мекунем ва адресош мегӯем ки шаҳри Москва, номи клиника анамия, Дружба мед клиника. Медроем қатъиш як суҳбат мекунем. Рафтем. Ассалому алайкум духтурҷон. Чӣ хел шумо саломатон ҳастам? Шумо ба клиникаи Дружба мед саломат бошен. И акай мо чӣ хел айсоз охи? На хубай, саломатиш хубай. Хай капел мондем, ҳозир тай капелда. Иҷозат аст ки бо як суҳбат кунем. Марҳамат. Хабараш гирем. Хуб. Биё хайр. Марҳамат. Ина нигах пешравӣ рафт. Бародарои мо алҳамдулиллаҳ ҳар ҷое бошан, муваффақ бошан. Ассалому алайкум. акай Саъдиҷон сози тенки саломат бишин. Баъзур хоб докторҷон чӣ хеле гуфтан ки бояд истироҳат бикунад. Ба ин хотир як ду суҳбат мекунем қатъиш ва баъдан бо қатъи докторам суҳбат мекунем. акай Саъдиҷон саломатият чӣ хеш аст? алҳамдулиллаҳ ака Абдуллоҷон, ташаккури зиёд. Хеле созум раҳмат ба ҳами докторои клиники Дружба мед тоҷикои худ монанд. Бисёр шукрӯз дар хизматам. Ҳами 10 минут пас 5 минут пас дар он мепурсанд ака чӣ хизмат кунем, ягон камбудӣ аст. ҳама 100% миннатдору раҳмат ба шумо ака Абдуллоҷон, марди ватандӯсти хоксори давлати миллат монед. Шабу рӯз шумо ҳам омода дар қатори докторо моро авопурсӣ мекунед, хизмат мекунед. Чизе ки дили мо мекашад гуфтем шумо овардесед. ва ҳамон бародарое ки раҳмат ки дар тамоми сайтҳои интернетӣ дар историҳо мондам, дуои нек кардан. Худованд ҳамеша ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ватани давлати миллат мона, падару модарои ҳамамона худованд нигаҳбон бошад. Дар хонаи тамоми мардуми шарованди Тоҷикистон тӯй бошад, сулҳу салоҳ бошад, серу пурӣ бошад. ай хурду бузурги ватани азизам миннатдорум. ҳама вақт дар рафтон дуо мекунам. мо ака мо вазифаи бародаримона, вазифаи ҳамватанимон ака дестем. Шумо инқадар дар тамоми мусобиқаҳо номи ватана дар тамоми дунё дар бари ҷавонмардои ватан ҳастен. Имрӯз ака кам ака ки тантон хешид иншаалло мо дар хизмат ҳастем. Ира ягон зиёд гуфти шумо гуфтем ки хизмат накунем. мо бурӯи ҳами бой омадем, бой ММА ҳастия, бурӯи парчам бардоштани ватан омадем. як бо амри тақдир худованд дард дода иншоалло шифошам метиҳад. яке тамоми ҳамон баитсодам раҳмат, гӯштигиро мондам раҳмат. ҳамаш дар сайтҳои интернетӣ история мондану мисол гумонӣ некарданд, доӣ некарданд. яке худохоҳ то рӯзи панҷуму камтар соҳса шидем, иншоалло мерем. 5 варзишгари ватандӯсти мо дар инҷа иштирок доранд. иншоалло мерем, мухлисӣ мекунем, парчаму боло мебардорем. иҷозат боша дар бораи акай Саъдӣ камакак маълумот медодед. И чӣ намуди бемория? бемории имрӯзаи мо яъне Исмоилов Саъдӣ соли таваллудаш 1980 дар беморхонаи клиникаи Дружба мед бистарӣ карда шуд бо ташхиси фалаҷи белла, яъне бо мегӯянд бо забони дигар нейропатии асаби рухсора аст. ин гурӯҳи бемориҳо асосан яъне дар натиҷаи илтиҳобгирӣ, яъне дар натиҷаи варам кардани асаби рухсора клиникаҳои худро зоҳир мекунанд. сабаби беморӣ то ҳол пурра аниқ муайян нашудааст. якчанд омилҳое ҳастанд ки боиси пайдоиши беморӣ мегарданд. яке аз омилҳои асосие ки паҳншудатарин аст, ин яъне таъсири яъне вируси табхоли оддӣ аст. табхоли оддие ки бисёртар метавонад боиси иллатёбӣ шавад. ва дигар омилҳое ки таъсиркунанда ҳаст метавонад яъне табхоли фарогир мегӯянд, апиас веши герпес, herpes zoster ном дорад ба забони лотинӣ. ва дигар метавонад системагалавирус ҳам метавонад боиси иллатёбии асаб шавад. барои ин гурӯҳи вирусҳо метавонанд яъне қобилияти яъне нисбати асабҳо терапизм доранд. яъне терапизм, маънои калимаи терапизм дар он аст ки майлу рағбати ин гурӯҳи вирусҳо яъне ба асаб бисёртар аст. дигар метавонад яъне стресси бардавом, ҳангоми гузоштани гирифтани стресси бардавом метавонад яъне паст шави иммунитет ба назар расад
дар ҳолати паст шудани иммунитет метавонад яъне активатсия яъне барқароршавии вирусҳо ба назар расад ки ин ҳам метавонад боиси пайдоиши фалаҷи белла гардад. аз хунукӣ ҳам мешавад ин гуна? яъне дигар омилҳое ки таъсиркунанда аст ин яъне сардию гармӣ метавонад боиси пайдоиши беморӣ гардад. дигар сабаб омилҳое ки ҳастанд метавонад осебёбӣ яъне травма мегӯянд дар травматизатсия бо ислоҳи травматизатсия бисёртар метавонад боиси пайдоиши бемории фалаҷи бера ва дигар метавонад яъне сироятҳои гӯши гулии бинӣ метавонад боиси пайдоиши бемории фалаҷи бела гардад. ҳозир шумо докторҷон ягон мисол беҳбудӣ мебинед ё ки чӣ хел аст? ҳар бемороне ки дар шароити беморхонаи дружбамед яъне клиникаи дружбамед бистарӣ карда мешаванд, мо назорат мекунем яъне вобаста аз рафти клиникии зуҳуроти клиникии беморӣ ва дар шароити клиникаи мо ба ғайр аз ташхисҳои муосир дар шароити клиникаи мо метавонем табобатҳо ва табобатҳои физиотерапевтӣ гузаронда шавад. аз қабили сӯзандармонӣ бисёртари ҳолатҳо шахсоне ки яъне патологияҳои дастгоҳи асаб доранд яъне системаи асаб доранд ин гурӯҳи бемориҳо ниёз ба табобати сӯзандармонӣ ниёз доранд. бемори имрӯзаи мо сеюм рӯзи табобатиш аст. аз рӯзҳои аввала беҳбудӣ рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст, яъне барқароршавии беморӣ барқароршавии яъне илтиёби асаб яъне вобаста аз зуҳуротҳои клиникӣ ва рӯз то рӯз яъне беҳбудӣ дар бемор дида истодаем. Дида мешавад. Саломат бошед докторҷон, дастон дард набина. миннатдоригии тамоми бародарои нами акай Саадима ки то ҳозир фақат дар ҳамин личкашам, дар смсошам, дар комментариёшам, дар ҳамаи ҷош пурсидестиян. адрес илтимос кардан бале но бегаҳ фақат шумо бегаҳ биёед вақте ором боша, мисол клиника чӣ хеле ки одам бисёр набоша, рафтудро бисёр набоша, биёед акай Саади инам дар ҳамин клиникаи дружба қарор дора. ина докторҷон табобат кардесаша ай ҳамаи шумо акай Саади миннатдора. бовар мекунед тамоми ҷоҳо дар пурсидестен шаҳр ман бовар ки дар қатишам ку айтани ман қабат гӯш гирифтестам ки иқа бародарои мо иқа бародарои тоҷики мо меҳрубонанд нисбати якдигар иқа пурсисуноқ мекунанд иқадар дуо кардесиян ҳамин рӯзи ҷумъаи бовар ки тамоми нафарҳо фақат занг задияна қати акам яҷоя будем занг задиям мега дар намози ҷумъа дар ҳаққи дуо кардем. хуш ба ҳолтон. ташаккури зиёд докторҷон барои муолиҷа карданатон. дасти шумо дарда набина. ина дар хизмат бародарои тоҷики мо ҳамеша мегӯем ва гуфтем ва хоҳем гуфт ки тоҷикои мо ҳамавақт пешрафт бошанд, дар ҳар ҷое бошанд, ход дар савдо бошанд, ход дар мисоли гап духтурӣ бошанд, ход дар таксии бошанд, ход дар тамоми корҳо бошанд ку пешрафт бошанд бо хубай. ба чӣ хотир? ба хотире ки дасти як бародари дигара бо мегиранд. ҳеҷ ҷо муроҷиат накард, акам омада инҷа бародари худ мо дар инҷа табобат шуда. аз кулли мардуми шарафманди тоҷик хоҳишмандем ки чӣ хеле ки гуфтам оиди беморӣ ин гурӯҳи бемориҳо ниёз доранд ба ҳолати оромӣ. аз баъзе нафари шумо хоҳиш карда мешавад ки дар ҳаққи эшон догу бошед. исмоилов Саадӣ бисёртар шумо метавонед дар хона дуо гӯед. мақсад инҷо омадани шумо бефоида аст, баъзан ҳолат аст, барое ки ин бемории мо ниёз фақат ба оромӣ доранд. дар баъзе ҳолатҳо истифодаи телефонҳои мобилиам барои ё мо хатар дорад ва зарари бисёр ки дорад, бо мо метавонем иёро аз яъне гирифтани телефони мобилӣ маҳрум кунем. ин ахтон дидестем бародаро ки гуфтеста ки телефон мумкин нест. ба ин хотир ҳар чизе ки ҳаст фақат таваккала ба худо кардан дар кор, фақат дуо кардан дар кор. мо ҳарчи ки кӯшиш кардестем ки чини қудрат тавонӣ дар баршон бошем, хизматшон бикунем. нафарҳое ки роҳдур ҳастем ташвиш накашед, акам ҷош хубай. ина докторҷоно ҳам дар хизмат ҳастанд, фақат дуогӯ бошем. аз рӯзи аввале ки ба мо омада будем беҳбудӣ ҳис мекунем? иншоалло аввал ай чашмам об намеромад, чашм як 2-3 рӯз маҳкам намешид. инаки худохоҳ дар рӯзе ки капелу сӯзану дору укол кардесем ай чашм об бисёр ромдесаем кам кам ҳамин лаҳо меҷамад чашм парпар мезанад. инам яке аз нишонаҳои барқароршавии асаби рухсора аст. метавонем ба ин бемор гузаронем амалиёти сӯзандармонӣ.